Бори дигар ба ҳамаи шумо дуруди гарм мефиристем, дӯстони азиз. Барномаи мо идома дорад ва айни ҳол боз ҳам дар студияи мо меҳмон қарор дорад, ки воқеан ҳам як нафар аз мутрибони чирадаст, як нафар аз мутрибони шинохтаи ҷумҳурӣ ҳастанд, ки дар ансамбли Чамани филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев фаъолият мекунанд. Ёсуман Шокирова, хуш омадед ба барномаи мо. Субҳи зебои ватан муборак. Ва бояд бигӯем, ки Ёсуман ҳамеша дар барномаҳои «Субҳ бахайр, Тоҷикистон» хеле фаъол ҳастанд. Хуш омадед ба ҳамин муҳите барои худатон ошно ва ҳамеша дар ҳамин ҷо шумо меояд ва навозишҳои хеле хуб пешниҳод мекунед. Ва имрӯз аллакай дар ибтидо бо ҳамроҳии ҳамкоронатон мо як навозиши хеле хубро шунидем. Субҳи кулли ватанони азизро ба хайру шодӣ мегӯям ва хоҳони онам, ки бо навоҳои дилнишини мо ҳар як сокинони Тоҷикистон аз хоби ноз бархезанду рӯзи хубу хотирмоне дошта бошанд. Ёсуман дар кадр, тамошобинони азиз, хеле оромона суҳбат мекунанд, вале як духтари хеле пурэнержӣ ҳастанд, чаққон ҳастанд. Ёсуман, ин қадар энержӣ барои як духтари нозук, барои як духтари маҳин аз куҷо пайдо мешавад ин қадар нерӯи баланд? Фикр мекунам, ки ин модарзодист. Аз модарам бисёртар ба ман ирсият гузаштааст, ҳамчун тӯҳфаи худовандӣ аст. Валекин кӯшиш менамоем, ки ин эҳсосотро бори дигар дар вуҷуди худамон сайқал диҳем, яъне ки пур аз энерҷӣ бошем. Ва ногуфта намонад, ки аз пурэнерҷӣ шудани мо аз муҳити мо вобаста аст, муҳите, ки мо кору фаъолият мекунем, муҳите, ки инсонҳое, ки гирду атрофи моро иҳота кардаанд, яъне ки дӯстон ҳастанд. Дӯстоне, ки мана чӣ хеле ки мебинед, дар студияи телевизиони Сафина, яъне ки барномаи «Субҳ ба хайр, Тоҷикистон» имрӯз ҳузур доранд ду тан ҷавононе, ки дар соҳаи санъат муваффақ ҳастанд, ду навозандаҳои чирадаст, ки дар Филармонияи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд. Ва ин якеашон, ки бо сози зарбии доира баромад доранд, Ойбек Ҷураев мебошад ва дуюмашон бошад Сомон Ниёзов, ки бо созҳои мусиқии синтезатор ва скрипка бисёр навозишҳои дилнишини баҳри мухлисони хеш иҷро мекунанд. Ва ногуфта намонад, ки ин дӯстои бисёр ҳам фарҳангдӯсти ман як замоне дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат, вақте ки дар зинаи магистратура таҳсил менамудем, ҳамкурс будем. Ва чӣ хеле ки мебинед, баъд аз хатми зинаи магистратура мо ҳоло ҳам дар риштаи дӯстӣ, бале, дар ҳамкориҳои эҷодӣ ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки бо оҳанг ва сурудҳои нав ба нав дили мухлисони хешро шод карда бошем. Бисёр ҷолибаш медонед чи аст, Зарина? Мо ҳар боре, ки ба барнома Ёсуманро даъват мекунем, бо як асбоби дигар меояд. Дафъаи дигар, ки меҳмони барномаи мо буданд, дигар асбоби мусиқӣ рубоб доштанд. Бале, имрӯз бо асбоби қонун омаданд. Як каме дар бораи омӯзиши асбобҳо бигӯед, ки чанд сол, умуман чанд намуди асбоби мусиқӣ менавозед? Зиёд. Бисёр ҳам шумо дӯсти зирак ҳастед. Аз нозукиҳои навозиши асбобҳои мусиқӣ, масалан созҳои мусиқӣ, на ҳар кас бархурдор аст ё ки на ҳар кас метавонад фарқияти асбобҳои мусиқиро дошта бошад. Ва ин барои мо хеле ҳам хурсандиовар аст, ки мо метавонем, ки созҳои миллии хешро ба ҷаҳониён, ба халқи азизамон муаррифӣ карда бошем. Ва чӣ хеле ки бародари азизи мо Умар савол пешниҳод намуданд, бисёр саволи бамаврид буд. Омӯзиши сози мусиқӣ асосан аз он сарчашма мегирад, ки вақте ки инсон аз ӯҳдаи навозиши як сози мусиқӣ озодона мебарояд, ӯ метавонад мустақилона ба омӯзиши созҳои мусиқии дигар шурӯъ намояд ва хусусиятҳои хоси онро омӯхта бошад ва аз ӯҳдаи тамоми навозиши асбобҳои мусиқӣ барояд. Лекин мустақилона, яъне бидуни устод? Бале, бидуни устод барад. Лекин фикр мекунам, ки дар зиндагӣ, чӣ хеле ки мегӯянд, ҳар ки беустод кард оғози кор, кору бори ӯ надорад эътибор. Бале, беустод намешавад, лекин кӯшиш мекунем, ки аз устодот Маслиҳатҳо гирем, машваратҳо пурсем ва дуои неки онҳоро дар куҷое ки бошем, гирифта бошем. Чанд асбоби мусиқиро ба пуррагӣ навохта метавонед? Асосан ман, вақте ки дар мактаби санъат таҳсил мекардам, бо сози мусиқии рубоби қашқарӣ, ки аввалин устоди ман дар шаҳри Истаравшан буданд, он кас Урмасов Хушбахт мебошанд, он кас нозукиҳои омӯзиши созии мусиқии рубоби қашқариро ба ман омӯзониданд. Вақте ки ман фаъолияти кориро дар ансамбли дарёи Кумитаи телевизион ва радио оғоз намудам, он ҷо бо сози мусиқии қонун фаъолиятро оғоз намудам ва ин сабаб гашт, ки аз ӯҳдаи навозиши ду сози мусиқӣ баромада бошам. Саломат бошед. Ва Ёсман, хуш омадед. Мо шуморо ҳамеша инҷо интизорем. Ҳамеша инҷо биёед, қалби мо барои шумо боз аст, барои он навозишҳо ва он корҳои эҷодие, ки шумо мекунед, ва бовар дорем, ҳамин гуна барои тамошобинон низ. Ва ҳоло ки мо ба интиҳои барнома наздик мешавем ва дар ҷамъбастӣ низ мехоҳем як навозиши дигареро бо ҳамроҳи бародарони азизамон пешниҳод кунед ва бо ҳамин мо барномаро ҷамъбаст кунем. Бале, Заринабону, воқеан ҳам имрӯз мо бо як навозиши дилнишин субҳи зебои ватанро оғоз кардем ва боз ҳам мехоҳем, ки дар анҷом як навозиши дилнишин дар иҷрои ин гурӯҳи ҳунармандон бишнавем ва ба ҳамаи шумо рӯзу рӯзгори хуш таманно мекунем. То наздиктарин дидор бо шумо хайр мегӯем.